Салом. Дарси навбатӣ дар бораи тарзи сабти системаи амалиётии Windows дар флеш-картаро дида мебарем. Барои ин ба мо лозим мешавад барномаи Rufus. Барномаи Rufusро фаъол мекунем. барнома чунин равзанаро дорост. Дар қисмати боло, яъне таҷҳизоте ки шумо насб кардаед, флеш-картаро интихоб мекунед. дар ҳоли якта бошад, ба тарзи автоматикӣ худаш интихоб мегардад. дар қисмати дигар интихоб мекунем системаи амалиётии Windows ки дар шакли ё ки дар формати файли ISO ҷойгир аст. мекушоем. шурӯъ карда аз системаи амалиётии Windows 8 схема раздела ҳатман GPT-ро мегирад. Windows 7 бошад Ember. дар ин бобат дарси дигар пурра мефаҳмонам. дар қисмати дигар номи флеш-картаро мегузорем. ин чиз ҳатмӣ нест, метавон ба тариқи худмухтор номгузорӣ шавад ва пахш мекунем ба тугмаи старт. бале, розӣ мешавем то ин ки ҳамаи маълумотҳои дар флеш-карта будан нест шавад. каме мунтазир мешавем. ҳамаи файлҳо аз флеш-карта нест мешавад ва системаи амалиётӣ дар флеш-карта сабт мегардад. ҳамин тариқ пас аз чанд дақиқае вобаста аз қудрату имконияти компютери шумо системаи амалиётӣ дар флеш-карта сабт мегардад. барнома кори худро пурра ба анҷом расонид. системаи амалиётиро дар флеш-карта сабт намоед. барои ин медароем ба роҳбалад ё ин ки мои компютер мебинем. Windows шумо дар флеш-карта сабт гаштааст.